ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор дӯстон, мехоҳам ба ҳар яке шумо барои дастгириҳотон, лайку комментотон миннатдорӣ хидмат расонам. бо кӯмаки худованд ва дастгирии шумо имрӯз, яъне аз як моҳ зиёдтар мо 10 000 нафар шудем. ин чиз моро бениҳоят шод мекунад ва ба мо илҳом мебахшад ки боз ҳам зиёдтар кӯшиш кунем ва беҳтарин наворҳоро пешкаши шумо кунем. боз як маротиба дигар миннатдоримона ба шумо мерасонем ва акнун мегзарем ба навори имрӯза. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера оиди муҳорибаи худ зидди Дастин Порье фикроша баён кард. дар ҳақиқат муҳорибаи мо бо Дастин бояд ки моҳи май баргузор мегардид, аммо Дастин бо Конор ҷангидан хост. маҳз аз ҳамин сабаб Чендлер рақиб машуд. оиди муҳорибаи мо боша, ман стили худро иваз карданӣ нестам. ба ҳар дуи мо занозанӣ дар стойка маъқул аст. ҳар дуямон дар замин ҷангиданро дӯст медорем. не ки ба ҳар ҳол ман дар ҳама мавқеъ хубтарам ва ин муҳориба не, ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад. дар сеюм муҳорибаи Конор ва Порье ман ба ғалабаи Конор боварӣ доштам. ман фикр кардам ки агар муҳориба то сеюм раунд рава, пас ҳамон вақт Порье ғолиб шуда метавонад. не ки нигоҳ нокарда ба натиҷаи муҳориба Порье маро ҳайрон кард. ӯ ба пеш ҳаракат мекард ва ҳам дар замин ва ҳам дар стойка кори беҳтарин нишон дод, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки баъди муҳорибаи Конор ва Порье Дана Уайт дар пресс-конференсия гуфт ки Дастин Порье рақиби навбатии чемпион Чарлз Оливера мешавад. ва акнун дӯстон, саволи ман ба шумо, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки бисёртар шанси ғолиб шудан дорад, метавонем фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов, ки карьераи профессионалии худро моҳи октябри соли гузашта ба анҷом расондааст, хабар дод ки роҳбарои ташкилоти UFC ҳоло ҳам умед доранд ки ӯ боз ба қафас бармегардад. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. рӯзҳои наздик Дана ба ман мактуб рӯӣ кард ки Ҷорҷ Сен-Пьер бо ту ҷангидан мехоҳад. ман ҷавоб дода гуфтам, ман чӣ бояд кунам? ман намедонам. ман бас кардам, шумо медонед дуруст? фикр мекунам ки Ҷорҷ ҳам бас кардагиай. монем ки ин шахс легенда монад. ӯ 40 солаҳай ва ман намефаҳмам ки барои чӣ ӯ бояд ҷанга. фикр мекунам ки ӯ низ маблағи кофӣ дорад. ман бас кардам. ман дар ҳақиқат бас кардам. ман танҳо 32 сол дорам ва фикр мекунам ки одамо оиди баргаштани ман боз 7-8 соли дигар гап мезананд. барое ки дар UFC ҳаст ҷанговарони топе ки 37, 38, 39 солаҳанд ва онҳо ҳоло ҳам дар баландии рейтинг қарор доранд, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ҳамчунин худи президенти UFC Дана Уайт ин суханҳои Хабибро тасдиқ кард ва гуфт ки ӯ дар ҳақиқат карьерашро ба анҷом расонд, аммо ман ҳоло ҳам умед дорам ки ӯ боз бармегардад ва ба ӯ муҳориба пешниҳод кардам. дӯстон, чанд рӯз пеш мо ба шумо хабар дода будем ки варзигари тоҷик Некруз Мирходжаев ба қафас бармегардад. оиди ин чиз худи Некруз дар саҳифаи инстаграми худ хабар дода буд ва имрӯз санаи муҳориба ва рақиби Некруз маълум шуд. акнун варзигари тоҷик Некруз Мирходжаев бо рекорди 5-3 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 1 август дар турнири Беллатор 263 зидди варзигари рус додари Хабиб Магомедшарипов Хасан Магомедшарипов бо рекорди 5-0 хоҳад гузаронд. муҳориба дар вазни сабук хоҳад гузашт ва мо албатта ки ба Некруз муваффақият орзумандем ва боварӣ дорем ки дар ин муҳориба ғалаба ба даст меорад. имрӯз Конор Макгрегор аз ҳамсари Дастин Порье Ҷоли Порье бахшиш пурсид. Конор дар саҳифаи твиттери худ навишт ки намехоҳам ки дар корҳои хайри ман корҳои нохуб вуҷуд дошта бошад ва барои ҳамин аз фурсат истифода бурда аз ҳамсари Дастин узр мехоҳам ки ӯ бо ман оиди фонди хайриявӣ суҳбат кардан мехост, навиштааст Макгрегор. ва дӯстон, баъди якчанд дақиқа Макгрегор сообщенияшро удалид кард. дӯстон, хатогии худро фаҳмидан ва бахшиш пурсидан кори хеле хуб аст ва кори мардонавор аст, аммо баъд удалид кардан ин кор на он қадар хуб аст. шумо чунин рафтори Конорро чӣ гуна баҳо медиҳед? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошед.